Дӯстони азиз, салом алейкум. Инак бо дархости зиёди шумоён боз омадем ба бозори ҷои фурӯши аробаҳо, яъне дучархаҳо. Ҳозир аз нарху навои аробаҳо барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ин арба гончик нархаш чанд буд? 700, на? 700 сомон. Бо савдо мешавад, инаш 900 сомон. Мана иншам бо савдо мешавад. Ин арба 700 сомон. Ино истеҳсоли куҷо, Осимҷон? Истеҳсоли Корея буда. Вагон на инҳо? Вагон мебошад. Ман ин бо ман ин дучархе 700 сомон. Ман ин алюмин мебошад ва инҷоаш амортизатсия чай. Мана ман ин боз як фирми Алтен, инам 700, на? Инҳоям 700 сомонӣ. Бо савдо мешавад. Мана аробаҳо 700 сомонӣ. Инам 700, на? Ин арбаям 700 сомон. Инам инишам 700 сомон. Яъне мобайнаш кушода мешавад. Раскладной барои яъне тарафҳои кӯҳмуве рафтан раскладной кида пушти мошинба бор кида ба азо рафта метонтон. Инҷа ҳамин дучархе, ин дискаш 8 санте, мана дискаш 8 санти ҳамун ба қувват. Нархаш 1000 сомон бо савдо мешавад. Ман боз инҷанда ранги сиёҳ. Мана бу намуди сафед бо ин просто рангаш сиёҳ. Инам 1000 сомон бо савдо мешавад. Ман инҷа боз як ароби замонавӣ дучархе. Ин чанд пул? Ин арби сиёҳ чанд пул? 2500 сомон будааст ин сиёҳ. Инам ҳама навородош ҳаст. Мана амортизатсия, ин ромош ғавса, скоростош алиш мешавад. Мана азиз, ин даромади бозор ба мебитом. Ин любой намуди дучархаҳои замонавӣ, истеҳсоли Корея, вагони мувофиқи талаби худотон дастрас карда метавонтон. Агар хоҳишмандон метавонанд ба номери 92 627 00 10 занг зада, мисол аробаҳои маҳақи замонавӣ харидорӣ карда бошанд. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дӯстони азиз, ман инҷа аробаҳо барои бачаҳои майда. Синфҳои чанд ин? Аз чанд сола? 4 сола сар мешавад то дуюм синф, чорум синф. Яъне аробаҳои замонавӣ аз 4 сола сар мешавад то 12, 13 солаҳое метавонтон мисол дастрас кунтон. Нархаш аз 280 сомон то 350 сомон, 350 сомон. Хоҳишмандо агар бозор ба омада натавонтон, метавонтон тариқи телефон занг зада мисол муомила кунтон. Телефонтон чанд? 92 994 22 33. Марҳамат занг зинтон ва соҳиби ҳамихи дучархаҳои замонавӣ шавитон. Мана дӯстони азиз, ман ин дучархаҳои замонавӣ истеҳсоли Корея мебошад. Ман ин якум намудаш чанд пул? Ман ин якум 700 сомон бо савдо мешавад. Инҷана боз ман ин намудои ман инаш чанд пуле? 1300 сомон. 1300 сомон алюминиевӣ будааст. Мана скоростдор, инҳо ҳама скоростдор. Наш чи? Инам 1300 сомон. Мана инҳо ҳамаш ман ин 700 сомон будааст. Инам алюмин ми? Не, не, алюмин набудааст. 700. Инам 700, на? 700 сомон. Ман ин фирми Алтен будааст, 900 сомон. Алюмин будааст инам 24. Инашам 900 сомон, алюмин 24. Ин ҳолатош чӣ хеле ки дида истодед, нав, ҳамаш ҳолатош аҷоиб. Инам фирми Алтын. Ман ин Леспо, ин чанд пул Леспо? 600 сомон. Ин бо Леспо, инам 600 ми? Инам 600 сомон. Ман ин инҷа ошанда амортизатсия шудааст бовар. Ман ё чӣ то? 800 сомон ин баъд. Ин чи зебра чи? Якум. 1500 сомон бо савдо мешавад. Инам 1500 ми? Инам 1500 сомон мана. Фирмаҳои Chevrolet. Бисёр арзонтарош димне. Мана арзонтарош. Бисёр ҳолаташ хуб. Дӯстони азиз, он шахсоне ки мехоҳанд рехи соҳиби дучархҳои замонавӣ шаванд, марҳамат, ҳозир рақами телефоншонро мегӯем, занг зинтон, ҳатман харидорӣ намоедтон. Телефон барои маълумот 92 30 20 50 92 30 20 50. Марҳамат, занг зинтон, соҳиби ҳамехи дучархҳои замонавӣ шудтон. Умуман мана чӣ хеле ки дида истодед, бисёр намуд, ҳама намуди дучархҳо дар ин бозор ҳастанд. Умуман аз ҳамин аз наворҳои пешина пай бурда истодед, ки аз 4 сола то рӯсинаш то 40, 50, 60 сола, мисол то калонои арба ҳаст. Шумо метавонед то ҳамин бозор ба омада мисол ҳамин арбаҳои замонавӣ харидорӣ кунед, ё ин ки ҳамун рақамҳои гуфтагиҳо мо занг зада соҳиби ҳамихе дучархҳои замонавӣ шед. Ҳозир мо боз дарак мекунем то ин ки дучархҳои замонавиро барои шумо навор гирем, дӯстони азиз.